خدام یک چشمی وای کورا قطیمت بطل دوری من نمیرسم خزره خزه اولاد دیگرو ای همو قطاری امرقی سریازی رو بروی تدکنه مزای من توش سادتی مشت شتاش افتی سالت همی ششمو از آن کشید برگشت فهمیدی مقصد ما 120 کردنیم دای بطل صد ما زهری نک доруҳои авҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Дурумадума майдони ҷан иҷана будайне номусне нанг майдони ҷан бедилсӯзӣ тонисти аҳсана ки ма мегум ту бириди ура кадом як чашми вай курай мегум сензура зулай батл ина омаду батл гуфти акаҷон макандам зай батл хабти ҳози мегирам накандут ахмоқ бепарите ай батл контр дота батл да ботай як ба як мара бинира би Bilyar bozi guşti tez davak kırta samda hadam tutirabi yakım odobi suhan bat harakat mazmuni matın beha korat patacay sos bak medeni dumu beroy batıl tisot kaşol kıdıt kaşok tıra kadanda kadoma bobe fora işo omadın ber işo khode sayda peşima kadome inşo dur mara dur drosku popare dur na forat darat push ija yak tahay zur omadem bahri fırne icada gönne icada mır Пешимаданата нишонтана чай харобата нигоҳ рақобата ошноҳай каробата ки наброрумай кисам текстои плани бера қатимату батл дори ман намерасам хезера ки дабораи тоқа хидат гап беанҷомай и аясали кайфи мада бадномай и мухлиси батломай и бой наметасира и ҳиҷ вақт дар хезе намегира ҷои ҷазира намефаҳмай нағзира мегирам аки насира да и раунди ай мастер судя мара сира и чиста ватлай и лирикау байт нести ҷара мамеҷунбонам тнеош но иҷа прайд нест фаҳмиди мақсад ма 120 карданим даи батл сад ма заҳри нокомӣ биё аввал ту бучашиш баъд мама доим мегум задам ҳеҷ вақт намегум зад ма ҳамагӣ як каламета ҷавоби чандта сара бинени танка сара ки мешкана банка сара ҳармонисам ба қара ки зада намешамара сетаи дига мундай судя арсешамара ҳамагӣ як каламета ҷавоби чандта сара фаҳмонисам ба қара ки зада намешамара нигоҳи танка сара ки мешкана банка сара сетаи дига мундай судя арсешамара Делам праки ма мезанам от палюбе Так што донистаги минуса криш диджей Ая валбаша ки хонам награфтам нишон Муи сарвалам брома надавида гришон Талаб кадым сартрош давар кадым ямар марша Неки сармане ози метоша саршам Чокади нишна ёмуру омади бетл Чи баша шакира пасар додак Қати дембл мешики демара бебатл Алкене мирда неки чугелема кулайты да салдак смирда накной Обози да галит хоши да гушма 5 минут вақшушаги бошим Дастги бы тапушма Хангуш да ҷангали хидит Алиш да шидролит Шерамай ҷода шерай Мекуна футболит Да пеши командираш Восне сарбози қатори Хезли авлод дигеро Ай ҳаму қатори Ажда вагон поезд Медрина даруи релеси а шафёр пеш пешай Қафо бидагиш хлес Омади бест Рез про хлес Биёе накта як дару тонда мекашум крест Биёе мулоқот Вичашен мазаи бохта Малини камошум Батл метонут сохта Омади ту бест Рез про хлес Биёе накта як дару тонда мекашум крест Биёе мулоқот Якаш ноз каш ваҳно фука ба хитлота Бадамушу полора Сандан зума шотта Зирнашай ва ҳазур мушка ҳами байда Одамо табу мухаммода Споридан прайда Ховиди багавай тори сард рехтам Ови як
бляха чанд сола пишта намерам мазаи бляха мазаи ман гӯшт солдати мушти шаташ афти солдатави шашмон аз он кашид баргашт шокади нигоҳни миркириса каламуш эда пагона рудранги тай калуш омади хиш омади ҳози бомерай дусайда мираки аробон бебон перай наҷид қилганим ка исти багажникта балабод сиблибол алишкани никта ойнада айби хитаби ва хушада айби кас эно касга то амода раф ранги туди час омади бест биёен якару тунда мекашим крест биёен мулоқот мечашин мазаи бохта ман лирикам бошум бато метоним сохта Окей, Google Google, ki jak na weekendsi Vaqta ki ma omadim aijame parensi Emirgi seriozni rubarui tada kana chivada kada ki donisti Urukti latana besta da jo Oli da borat khela kapay nesta da jo Beste bacho kubete achot Na jot na di damu da mera eta jot Nila da mazor neva kurme kina mada jot Damu da me kino mi uskota paskada Musho gite mesham ki me kasham maskada Fami dem ki navik Bacea pe cenzură te chia mi hădești pe Roma de chia Zura familie roșa Madame la forita coja Pe ghirea nu parui ma dafti mei bomja Tu fac hata Nime famite mici Ai bombe cu chipoi Metilaje n-am eșa nici ia vi Ia bie, bibi, ai naza meski Mega danka, bibi, opa čo hama me barbore tasta Ia bi, ai nazaneshki mega darka bibi obacho hama me valorem basta viapi Lapstick ovoi moda bacho shidam bko omadali gafire pitojik da kitfashuko omadim ki yagalata borgunu matako anakma me konum kalimara keneliso katika namida name konima ita me konum bekenam zuta shahid marak nabi pare doma ishota ma ora chatta nakma barobar barodari juni jun dare pitojik ma me Deixa loc muda lingota ma bastamba man de cadom clone ai gurui sakarhan Jota kasta pojetva ha ha Oli besta chodina ma metro mai turuni tu me kana moki sata trama tu mondur bahota ai shoda daftata da nazarima Drenki deki yoshi na me fomi oli yoshi Salomat boshi girma baron pakko busanam tarta Mardaki uike maradini samta diguza Karna bosha uike ki me kana ma Dal de când am salata casa li ruira Că provar de n-ai palata тамошобинони азиз касе ки мехоҳад клип кна лекин монтажёру оператор надора метонен да ватсапу телеграми инами рақамҳо муроҷиат кунед касе ки берун аз ватанай метонен видеотонро роин кунед монтаж када метиҳемтона барои коромона дидан иқагинайна саршид рафте барои ки мекоби хайпат ранги жолти пресса якаста кафан туфан мешава якаста чала кӯи шайтон ма истодар ана бистода гирьянака сукай ҳаром ба ёд биёр хиёната ба ёд биёр неки мо омадем ки гарени ёра бишканем MP Clan группаи айтим рест Хоси 1 миллион сарф кади то бефойда натури те холиб шиди тонисти мара давонда айб нашид дисади хасбуламо ҳабиба дай болои дишамека пари доши қаҷосеши камара нара тоқа ки яке сармод мезана